Ту худ ҳозир чӣ гуфтӣ? Аллоҳ лаънат куна он шахсеро, ки як калима гап. Аллоҳ лаънат куна одамеро, ки дурӯғ мега. Дуюмашта чӣ гуфта будӣ ӯ духтара? Не, гуфтам, запись накардам, ман ховолу. Гуфтӣ, ки не, запись накардаӣ. А дар асл чӣ буд? Чам ба ҷои занам запись надорам, не. Пас тура чӣ кор карданд? Шармандамон карданд. Ягона зоти пок тура шарманда кард, ин Аллоҳай. Ҳамада салом, дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи антидаҷол. Ҳамин видеора ба прагӣ мона. Не, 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 даҷол, мо панҷ ба як тира давомша намемонем, чунки, бале, дӯсто, моҳи шарифи Рамазонай. Ягон одам мумкине, ки торатш бишкана ё ин ки ягон кори дигар шава, лекин давом дора, баъди моҳи муборак мемонем давомша. Пас имрӯз чӣ гап мешава? Имрӯз таҳлил, дӯсто. Барои чӣ хотир майра шайтону даҷол мегум, дӯсто? Барои он хотире, ки рафторуш монандӣ дора, хеле ҳам сахт монандӣ дора ва дар ин видео ҳам ба шумо шинос мешавад. Аз ин сипас ман дигар ҳаракат намекунам барои ислоҳии ин даҷол, чунки ин худ медонад, чӣ гуна шайтонай, чӣ гуна маккорай, чӣ гуна одами пастай ва ҳамин чиза қабул кардагиай. Дӯсто, ин ислоҳ намешавад. Аз чӣ мо чунин хулоса мебароем? Аз оне, ки дар видеош худаш баромада гуфт, ки ҳо, ма тара дашном кардагӣ, мара гуфт, лекин гунаҳгор кард ба дашномҳои худаш худша, не ҷина. Ман прикол накардестам, дӯсто, худаш гуфтак. И ҷинои ма чӣ қадар мара ригровка кардестанд. Ин ба кала намегирад корҳои худша. Аз ин хулоса бароварда мешавад, ки қабул дорад, барои ислоҳӣ ҳаракат намекунад. Ҳамин хел чиз дар худаш маъқулай. Антидаҷол. Дар ин видео таҳлили ду видеош мешавад, ки дар ду видеои думбадум баромадагӣ чӣ гуна и видео и видеора бита мекунад, гапҳои худаш гапҳои худша бита мекунад. Хеле ҳам ҷолиб мешавад. Лайк мондана барои дастгирии барномаҳо фаромӯш накунен. Агар ба ягон фикрҳои ман розӣ набошен, баъди тамошои видео метавонед, ки дар комментария бинависен. Антидаҷол. Ва, дӯсто, касе, ки дар Федератсияи Русия ҳастай, маҳдудият ба Ютуб дора, метавонед шумо VPN-ера, ки ссылка ш дар комментария гузошта шудагиай, скачать кунен. Дар тамоми таҷҳизотҳо кор мекунад: Android, iPhone, MacBook, Windows, ҳатто Android TV. Бале, пардохти моҳона дора ҳар моҳа, лекин арзандае, чунки бе реклама ва ба суръати баланд метавонед тамошо кунед. Ва ҳамчунин касе, ки TikTok дорад, дӯсто, видеоҳои ман дар TikTok ҳам мебарояд. Рафтем, антидаҷол гӯш мекунем, якум видеоша, баъди оне ки шармандагиш баромад. Ҳамин одам едини, ҳамин одам вақте ки акай Бобоҷона чиз кард, ман специально қатиш кардам. Дуюм видеоша гӯш мекунем. Ман дар ҳамин фанду фреб, макри зан ғалтидам, истифодаам бурд. Кӣ чӣ фаҳмид? Бале, дӯсто, мутаассифона, бисёри одамо намефаҳманд. Яъне ки дар инҷа муқоисаи байни ду видео дурӯғиш нест. Ҳатто ҷойҳое ҳастае, ки муқоисаи байни як видеое, ки дар як видео аввал да чӣ мега, охир да чӣ мега. Барои чӣ бинандааш намефаҳмад? Дар видеош мега, ки Шарипов мега, дастгириш накунед. Дастгириш кунен. Ман фақат мехоҳам шуморо бугум, ки шумо фаҳмен, чӣ кор кардаистен, шумо одама шиносен. Ма да жалко одамоеда, ки намефаҳманд ҳамин хел чиза. Тоқат кунен, то охири ҳамин видеоро тамошо кунен. Одаме, ки дидаву дониста ҳаққа қабул надора, вай мунофиқай. Яъне ки дар инҷа гуфт, ки специально ин кора кардагиай, дуруст? Дар якум видео. Дар дуюм видео мега, ки ира фиреб карданд. Истифодаам бурд, камерам кард. Истифодааш бурда буда, камераш карда. Якум видеода чӣ? Ман специально қатиш кардам. Чӣ гуфт, чӣ гуфт, чӣ гуфт? Чӣ хел фаҳмем ира? Рафиқи номарде доштум, ки имрӯз гум шиданд. Аҳа, рафиқи номард доште, ки имрӯз гум шиданд. Агар фикр кунем дар бораи рафиқ, мегардем, мерем ба видеои аввал. Мега, ки акай Бобоҷона чиз кард буд, баъд ман специально кардамша. Ва дар дуюм видео мега, рафиқи номард гум шид. Специально бо и духтари кора кардӣ, ба хотире ки қасос бигирӣ аз Момаҷон, дуруст? Ва дар дуюм видео мегӯй, ки гум шуданд, яъне ки аз ҳамо гила дорӣ. Мара дар васвасаи шайтона, дар макри ҳамин зан дароварданд. Чӣ хел дар васвасаи шайтону макри зан, ки ту худат мегӯй, ки апаи Момаҷонта чиз кард буданд, баъдан ту специально ин кора кардӣ? Ман специально қатиш кардам. Капот ишиша мебра. Як хулосаи аниқ да биё: ин кора ту худат специально кардӣ ё ин ки тура кардан? Наро тароӣ кардӣ, наро та кашидим, сар додам. Ина модота овардӣ, модота кашидим, сар додам. А, яъне ки худат кардӣ, ба хости худат, ба ихтиёри худат, дуруст? Ба ақли худат. Пас кӣ гунаҳгорай дар ин ҳолат? Дар боло гунаҳгор кардӣ рафиқота. Ки гунаҳгорай? Духтар, ки тара макр кардай, шайтон, ки тара васваса кардай, ё ин ки рафиқҳоед, ки ту ба хотири қасосшон ин кора кардию баъдан партофтанта? Ки гунаҳгорай? Байни ма ва Парвардигору ӯ духта буд. Ту гирифтиш, дар вес мардум ишонаш додӣ. Ҳамияй ҷавоб. Хоб, мерем давомша. Ин навора, наворира ҳамаша ман запись дорам, ҳамаш да ман ҳастай, бародарҷон. Хоб, яъне ки ту наворира ҳамаша запись дорӣ, ҳамаш да та ҳастай. Хоб, яъне ки нисбати навор ту нақш доштӣ, қасдан кардӣ кора, ҳами хел? Ҳамаи чизош да ман ҳастай, ҳамаш. Ҳамаш да ту ҳаст. Ино хиёл накунад, ки ман ягон беақлам, бародаро. Хоб, яъне ки ту беақл нестӣ, ба гуфти худат. Яъне ки ту ба ақли солимат медонистӣ, чӣ кор кардаистӣ, чӣ кор накардаистӣ, дуруст? Яъне ки гапҳои худи тай. Хоб, худ карди ҳамаи кора, худ запись кардӣ ва ба ҳамин гуфтанат ту мехоҳӣ, ки худта ҳифз кунӣ. Пас чӣ ба намебурорӣ, баръакси кора нишон бутӣ? Ман намебурорам. Чӣ ба? Ман барои чӣ туф дар болои худам кунам, бародари азиз? Яъне ки кори кардагии худат натиҷааш ҳамон мешавад, ки туф дар болои худат мешавад. Пас аз ин мо хулоса бурорем: ба гапи аввалина туғрӣ намегирад, чунки ту ҳоло ҳам дар дохили ахлотӣ ва гапе ки тура гуфтанд, дар дохили ахлотӣ, ту худ баромада мегӯӣ, ки бале, дар дохили ахлотӣ. Гап пуч чӣ дестай? Ҳамин кор чӣ хел шид, куя нақл ки. Аз тарафи Ярославский область меом, аз аму тараф меом, шаб, нисфи шаб ҳаст. Ҳамин духта мара занг мезана, ҳамин хел. Чӣ хел? Почти танаи уриён будам хел. Хоб, дар борае ки танаи уриён мега, дӯсто, мо иҷозат аз ин духтар шав, агар баръакси и гапшам таҳлил мекунем, и гап дурӯғай дал шида. Яъне ки, хоб, гӯё ки тира занг зад, ту чӣ кор кардӣ, чӣ гуфтиша? Дафша гумша, гуфтам, бира, ягон чиста пӯш. Дафша гуфтӣ, бира, ягон чиста пӯш. Бале, дӯсто, ки ҳамагонда маълумае, ки и гап дурӯғай, чунки шумо аллакай медонед, ки соатҳо зора кардагие, ки бадар кун. Дар иҷа мега, ки гӯё ба гуфти худаш луҷ будааст, и гуфтае, ки бира, пӯш. Бинандаи ман мефаҳма, ман бинандаи худашда, бинандаҳое ки ҳамира тамошо мекунед, барои дастгиритон ман кор надорам. Шумо виҷдон дорен? Чӣ гуна ҳамин чиза намебинед, намефаҳмед, ё ки тарзи фикртон туғрӣ намегирад барои ҳамира фаҳмидан? Ҳоло дальше давомашда мерем, ки чӣ гуна шуморо ҳам таъхир кардагиай. Мара тохане, шумо худтон ҳеҷ кора намефаҳмед, ман дар шумо мефаҳмонам. Яъне ки ту гуфтиша, ки бира, гумша, дафша. Дафша гумша, гуфтам, бира, ягон чиста пӯш. Бира, гуфти, дафша гумша, ягон чиста пӯш. Ту медонӣ, запись записам карда бошӣ, намебурори худат. Барои чӣ? Барои он хотире, ки баръакси гапҳои худай. Ина ҳамин намуди гапера, ки бира, дафша гумша, ягон чиста пӯш, ту намеёвӣ, барое ки чунин гап вуҷуд надорад. Вақте ки акай Бобоҷон чиз кард, ман специально қатиш кардам, гап задам. Инаи гапи худат аз якум видеотай ва дар дуюм видеот ҳамин хел гап мезанӣ, ки гӯё ки ту и одам тура ба ин кор даъват карда бошаву ту манаш карда бошӣ. Лекин дар якум видео мегӯӣ, ки специально ту худ и кора кардӣ. Мане, дӯсто, противники и худаш худшай. Ман фақат одаме ҳастам, ки метавонам чашми шуморо боз кунам, агар ки боз шида натонам. И қарзи ҳар яки мо, ҳамчун банда, ҳамчун мусалмон, ки одама вақте диди дар ҳолати гумроҳ шудан, манъ кунӣ ё ин ки бугӯиша як бор. Пас фаҳмонидани ман, шинос кардани ма ин даҷҷол ба шумо чӣ қарз дора? Ҳамине ки вақте ки шумо инро пайравӣ мекунед, шумо аз ягон фарқият намекунед. Бародаро, ман ховолу, соат 2 шав буд, 3 шав буд, аллоҳ алам, ҳамин хел буда. Хоб, яъне ки ту ховолу будӣ, ту намефаҳмидӣ, ки чӣ кор рафтестай, дуруст? И барои ҳифз кардани хитай дар якум видео чӣ мегӯӣ? Ман бо гуфтаестамтон, ки ман на мулоям, на қориям, на суфӣ, ман ҳеҷ нестам. Ҳеҷ кас нести ту, мо иша медонем, лекин барои ҳифза чӣ гуфтӣ? Дар дуюм видео гуфтӣ, ки ховолу будӣ, яъне ки гӯё ки ба ақли худат набудӣ, гарчанде ки болотар гуфтӣ, ки ту беақл нестӣ, ҳамаша медонистӣ. Лекин бозам мерем, ҳарди ҳамиё дар ду видеои танҳо боз мерем, чӣ гуфтӣ? Ман ҳам як сағираи кӯчагардам ва любой кора мекунам. Яъне ки ту сағира кӯчагарди, любой кора мекунӣ. Ту худ тасдиқ кардӣ, ки ба ақли солимат ин кора кардагӣ, ва бозам тасдиқ кардӣ, ки кардай, мекунӣ, ягон ҷои вайш надорад. Лекин дар дуюм видео чӣ мегӯӣ? Дуюмбора вақте ки гашт омад, аз тарафи ҳамин духтар сар шид. Аз тарафи духтар чӣ сар шид? Суханҳои шавҳатӣ, марда бедор кунаву мақсад. Яъне ки ҳифз карданае, ки ту дар ҷа гунаҳгор нестӣ. Тира гӯё ки ба ин роҳ кашонданд, лекин дар якум видео ту худ тасдиқ мекунӣ, ки ту худ ба ақли солим кардӣ кора. Биён, якум видеоро гӯш мекунем. Дини ҳами одам, вақте ки акай Бобоҷона чиз кабад, ман специально қатиш кардам. Дар амонат хиёнат намекунам, ҳаққи ягон каса намехӯрам. Ҳамин кори кардагии ту хиёнат намешавад? Хиёнат ба кӣ мешавад? Бозам анами қадар дашномои кардагии туда ман бозам ном намегирам. Робитаи ту, чунин робитаи ту бо зани дигар хиёнат ба кӣ мешавад? А ту мегӯӣ, ки намекунӣ хиёнат. И чияй? И дурӯғай. Ман дигар намедонам, ки дар ӯ ҳолат чӣ гап задам, чӣ гап. Яъне ки дар якум видео ту худат гуфтӣ, ки ту худат медонистӣ, ту беақл нестӣ, ту ҳамаша медонӣ. И Бобоҷона, и Момаҷона чиз кардак ва ту специал накардӣ. А дар дуюм видео мегӯӣ, ки ту намедонистӣ. Ягон чиза ақаллан медонистӣ аз ҳамин ҳолат? Ҳамун хадарша медонам, ки, бародаро, телефон ма ҳамин хел поён кардам, запись а гирён кардам. Хуб, ҳамин қадарша медонӣ, тамом. Хуб. Чам ба ҷои занам запись ат надорам, не. Пас дар ҷо гуфтӣ, ки запись надориша, яъне ки аз аввали суҳбат запись а гирён кардагӣ будӣ. Чам ба ҷои занам запись ат надорам, не. Нисбати модарҷон чӣ гуфтани? Ай модарҷон бахшиш пурсидӣ баъд? Мардбачаеро мефаҳма, э бача. Мардбача мефаҳма ира? Чира мефаҳма мардбача ҳамин гуна қасам хӯрдана? Чам ба ҷои занам запись ат надорам, не. Ман фикр намекунам, ки мардбача чунин қасам бихӯра ва мардбача чунин қасамхӯрдагӣ шахса бифаҳма. Агар ки дар круг и шумо, дар общество и шумо чунин кор хуб боша, чунин корро дастгирӣ кунанд, пас дур бигарден аз круг и мо. Чам ба ҷои занам запись ат надорам, не. Мо чунин одама мардбача намегем. Модари худша забонаш бупеча, ки ба занаш муқоиса кунад. Чам ба ҷои занам запись ат надорам, не. Мало, мало ҳай, оли корора мекунанд. Оли ма ки? Ма ҳеҷ кас нестам. Ту ҳеҷ кас нестӣ, бале, и гапа худ тасдиқ кардагӣ, лекин ту дар муллоҳо чӣ кор дорӣ? Оё ту дар ҳамин гапи худа ҷавоб гуфта метавонӣ, ки мулло муллоай и кора мекунад ва дигар муллоҳое, ки дар Ютуб ҳастен, ба гуфти ин шумо ҳам мекунед ин кора? Албатта, мо дигар таҳлил мекунем. Барои оправдывать кардани худаш, чӣ гуна бозӣ кардан бо фикри мардум, ишта баъдан гап мезанем. Отдельный мавзӯе. Фақат дар инҷа дурӯғи худша нисбати ана ҳамин кори шидагӣ. Не, ки ма кардам. Ҳамин видеора ба прагӣ мона, бародаро. Видеора ба прагӣ ҳоло намемонем. Ҳоло моҳи мубораки Рамазона, баъди Рамазон. Синам гашт, гуфт, ки бо запись м накарда бошӣ. Ман гуфтам, ки Хоб, синат гаштае, гуфтае, ки запись накардаиста бошӣ. Баъд чӣ гуфтиша? Не, гуфтам, запись накардам. Ман ховолӣ гуфтам, не, гуфтам, запись накардам. Ҳамин хела. Ҳамин хел ховолӣ гашти, гуфтӣ, ки запись накардаӣ. Яъне ки ба ёд дорӣ, ки ӯ тура чӣ гуфтак, ва та ҳам ҷавоб додӣ, ки чӣ гуфтиша. Чӣ гуфтиша, як бор дига бугӯ. Не, гуфтам, запись накардам. Ман Не, гуфтӣ, запись накардаи, тамом. Биёем, кӯира тамошо кунем, асли воқеара чӣ гуфтиша. Чам ба ҷои занам запись ат надорам, не. Аз ин маълум мешавад, ки ту дурӯғ гуфтӣ мардума. Видеое, ки баромада золӣ кардаисти, ба мақсаде ки на аз кори худ пушаймон, ба мақсади на ин ки аз Аллоҳ метарсӣ, а ба мақсаде ки худ бо гуфтӣ, ки ба хотири кардаисте, ки мардума аз даст натиҳӣ. Яъне аз ин хулоса бароварда мешавад, ки ту дурӯғ гуфтӣ, ту шайтонӣ. Дуруст, и гапа та худ тасдиқ кардаисте, ки дар ӯ ҷо гуфтиша, ки запись ш накардаӣ, а дар иҷа мо дидем, ки ту ба модарат қасам хӯрдагӣ. Аллоҳ лаънат куна он шахсера, ки як калима гапи дурӯғ бугум. Бародаро, ман дурӯғ намегум. Дурӯғ намегӯӣ, яъне ки ба суханои худат Аллоҳ лаънат кунад шахсеро, ки як калимаи дурӯғ мегӯяд. Хоб, биёин, ҳисоб мекунем калимаҳоро. Э, не, гуфтум, запись накардам, панҷ калима шид. Не, гуфтам, запись накардам. Ман ховолӣ гуфтам, не, гуфтам, запись накардам. Ҳамин хела. Асли воқеа чӣ буд? Чам ба ҷои занам запись ат надорам, не. Хоб, ба гуфти худат, ман нагуфтаистам, ман фақат таҳлил мекунам. Одамое, ки мебуроянд, мегӯянд, ки ман сияҳ мекунам, ё ин ки мебуроянд, мегӯянд, ки ман ягон туҳмат, ягон чи дигар, ман дар ҳаётум ягон одама пастава накардам, туҳмат накардам, дурӯғ нагуфтам. Кореро, ки асли воқеӣ надорам, ман накардам. Чӣ коре ки ман мекунам, мувофиқи факту далела. Имрӯз далели ма ино даҷҷол худшай, яъне ки и худаш против худаш задаистай. Ва ман одамоеро, ки наметавонанд ҳамин чиза дида, намедонам ба хотири чӣ наметавонанд дида ин қадар чизи оддира, ман ҳамода фаҳмондаистам. Ҳамин ай кори ман. Барои чӣ? Барое ки шумо гумроҳ нашед. Ин шуморо худтона таъхир мекунад, ҳар як одаме, ки дастгириш мекунед. То охири видеоро тамошо кунед, мефаҳмед, чӣ гуна. Шармандамон карданд. Шармандан ман накардам, ту худат кардӣ. Ту худ ҳозир чӣ гуфтӣ? Аллоҳ лаънат куна он шахсеро, ки як калима гап Аллоҳ лаънат куна одамеро, ки дурӯғ мега. Дуюмашта чӣ гуфта будӣ ӯ духтара? Не, гуфтам, запись накардам, ман ховолу. Гуфтӣ, ки не, запись накардаӣ. А дар асл чӣ буд? Чам ба ҷои занам запись надорам, не. Пас тура чӣ кор карданд? Шармандамон карданд. Ҳеҷ кас шарманда накардай. Ягона зоти пок тура шарманда кард, ин Аллоҳай. Фаҳмидӣ? Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ту худ номи ин зоти пока ба забон овардӣ. Гӯш кун. Аллоҳ лаънат куна он шахсеро, ки як Вақте ки мегӯй «Аллоҳ лаънат куна», Аллоҳ лаънат мекунад та, вақте ки дурӯғ мегӯӣ. Ман, бародарои азиз, намедонам, ки ин кор чӣ хел гузашт. И дини видеои, дӯсто, намедонӣ, ки кор чӣ хел гузашт? Якум видеото тамошо ки, мефаҳмӣ, чӣ хел гузашт. Бугӯ, лангули як, лангули дира, бугӯ, чӣ хел гузашт. Ман специально қатиш кардам, гап задам. Хуб, ина лангули як мега, ки специально кардагиай кора. Лангули ду мега, намедона, ки ин кор чӣ хел гузашта. Дӯстони азиз, ду видеое ҳастае, ки дум ба дум баромадагия. Ҳарди таҳлили ҳамин видео ду видеое ҳастае, ки дум ба дум баромадагия. Не, ки, бародари азиз, як чизе ҳастае, ки туф мекунӣ, туфу дар болои кӣ меравад? Дар болои ту. Туфу дар болои худат меояд, ба ҳамун. Не, дар болои ту меравад. Туфи ҳама дар болои ту меравад. Мара блогер нагем, бародаро. Ту блогер нестӣ, ту блогер нестӣ, ҳеҷ кас тура блогер нагуфтай. Лекин дар ҳамиам агар ки мо биковем, нигоҳ кунем, ки дар ковери видео чӣ навистагия: блогер рақами як. Дӯсто, нигоҳ куненда, хандоварӣ аз як тараф фикр кунӣ бояд боша, лекин мада хандоварӣ нест. Медонӣ барои чӣ? Барои он хотире, ки мада жалко. Жалко кида? Ида худашда не, одамоида кира бовар мекунанд, одамоида кира дастгирӣ мекунанд. Шумо ба куҷотон нигоҳ мекунед, ба куҷотон мешунавед, ба кадом мағзтон обрабатывать мекунед маълумота, ки ин чизоро шумо мушоҳида карда наметонед? Шахс мега, ки блогер нест, ӯро блогер нагӯен. Баъдан мебурояд, дар коверш менависад, ки блогер рақами як. Мара блогер нагем, бародаро, блогер нагем, бародар. Дар умум ҳамаи ҳамун шахсе, ки мебурояд, мега, ки Аллоҳ лаънат кунанд он шахсеро, ки як калимаи дурӯғ мега, лекин тамоми гапи кораш калимаи дурӯғае. Ман барои таъриф не, мада одам бишина, қатим суҳбат куна. Инора аз аввал гуфтагим, ки мада басандае, ки шумо даҳантона ҳуй кунен, тамом. Мада басандае, ки шуморо бизанам, лекин дар ҳаёт ҳамин одам қати ман суҳбат кунам, мефаҳмамша, ки чӣ хел одамай: дурӯғгӯай, шайтонай, макорай. Барои чӣ шумо намефаҳмед? Бинандаи ман мефаҳмад, чунки одам худаш чӣ гунай, атрофаш ҳамунай. Бинандаҳои ида, вақте ки шумо маро тамошо мекунед, беғараз тамошо кунед, на тарафи маро бигиред, на тарафи ира, тарафи ҳақ бошен. Бисёр одамо дута позитсия фикр мекунанд: позитсияи рост, позитсияи чап. Сеюм позитсия ҳастае, ки дар асл позитсияи якум ҳисобида мешавад. Ин позитсияи ҳақае. Ҳамеша ман тамошобинои хидма мегӯм, ки дар мавзӯе, ки агар ман ноҳақ бошам, ҳатто агар мухлиси ашаддии ман бошӣ, агар ман ноҳақ бошам, дастгирӣ накун. Лекин биёвем, ки ҳамин кори мо чанд қадар вақт давом кардаиста, дар куҷош ман ноҳақам, ёфтан душвора шумода. Амма дар як видеои ин даҷҷол ҳазорта чунин ноҳақӣ меёб. Хулоса, кӣ бояд бибурора? Шумо худтон. Бародарон, ман чӣ коре ки кардам, накардам, ман худам ёдам надорам. Яъне ки дар дуюм видео мега, чӣ коре карда, накарда, ёд надора, намедонам. Бояд ки худаш аз худаш аз якум видеош пурса. Якум видео ҷавоби ин савола меташа. Гӯш кунед якум видеоро. Ман специально қатиш кардам, гап задам. Так, ты специально кардӣ. Чӣ хел дар дуюм видео мегӯӣ, ки ёд надорӣ? Ин маънои ӯра дорад, ки ту дурӯғ мегӯӣ. Ҳамин гуна дурӯғе мегӯӣ, ки фикр намекунӣ, ки бинандаи ту дар якум видеот дигар версияра аз худат шунавидагия, дар дуюм видеот оё намефаҳма? Бале, метавонӣ фикр кунӣ. Пас барои чӣ мекунӣ чунин дурӯғи рӯи рӯшода? Барои он хотире, ки ту бинандата қадр намекунӣ. Ту бинандата ҳамин қадар беақл, бефаросат, бемаданият, бемасъулият ҳис мекунӣ, ки ҳамун бинандаи ту ҳамин дурӯғи тура намефаҳма. Ту чунин фикр мекунӣ нисбати бинандаи худат, чунин беэҳтиромӣ, беҳурматӣ мегузорӣ нисбати бинандаи худат. Тасдиқ кунам ҳамин гапи хидма. Барои чӣ мегӯянд? Тасаввур кунед, шумо, ту дар назди падарат, модарат, шахсе ки барот қадр дорад, шахсеро ки ҳурмат мекунӣ, дурӯғ мегӯӣ, а дар назди ягон рафиқат, ягон касе ки барот ҳеҷ ҳурмати иззат надошта боша, дина дига гап гуфтӣ, имрӯз метавонӣ ки открыто дига гап ҳам бугӯӣ, биқапаамта дурӯғ гуфтанта мегӯӣ: «Хай, гуфтӣ, гуфтӣ, корат чия?» мегӯиш, а лекин сини падарат, сини модарат наметавонӣ бугӯӣ ки: «Э, хай, дина дурӯғ гуфтӣ, ирӯз дига чӣ гуфтӣ, гуфтӣ, гуфтӣ». Падар модарта бугӯӣ ки кор нагиранд, ин гапа гуфта наметавонӣ, чунки ба ӯ, чунки уно барот қадр доранд. Ина ҳамин даҷҷолам чунин фикр дорад нисбати бинандаи худ. И гапҳои ман ҳавоӣ нест, и гапҳои маро далелша шумо худтон гӯш кардесен. Ман намедонам, и ҷинои ман чӣ қадар мара регировка кардистанд, ман намедонам худам. Ки гунаҳгор ба оне ки ту дар як видео дига гапа мегӯӣ, дар видеои дигари дига гапа? Дар як видео ту мегӯӣ ки худат барқасд, қасдан, специально ин кора кардагӣ, дар дуюм видео мегӯӣ ки намедонӣ ки ин кор чӣ гуна шидагиае. Ки гунаҳгорай дар ин чиз? Ку биё, гӯш мекунем бо аз худат, аз дуюм видеот. Ман намедонам, и ҷинои ман чӣ қадар мара регировка кардистанд, ман намедонам худам. Так, яъне ки ҷин гунаҳгорай. Дурустиша бигирам, бардоро, и ҷое ки ҷиноша гунаҳгор кестай, ира нисбат ба ма, яъне ки дар ҳамин ҷа гап задагиае ки ҳақоратҳое ки мара кардагиае, ҷинора гунаҳгор дора, яъне ки ба кала намегирад худ. Дар и отдельный таҳлил мешава бо. Худо нигаҳбонтон боша, дар амони Алло бошен. Бо мегӯяд ки ту мара ба ҳеҷ чизо шикаста наметонем. Ман тура намешиканам, тура Аллоҳ шикастагиае. Гӯш кунед, ака, маҳз обуначиҳои ҳамин, маҳз одамое ки ира дастгирӣ мекунанд, чӣ гунае ки ман гуфтам, шуморо ҳам таҳқир кардагиае ва шуморо ҳам ҳеҷ ҳисоб намекунад ва шумо дар наздаш қадр надорен. Барои ҳамин чунин рафтор мекунадтон. Гӯш кунед, ака, чӣ гунае и таҳқир. Имрӯз ман як бародари шумо. Имрӯз мега як бародари шумо. Оё шумо ира ҳамчун бародар қабул дорен? Касе ки ҳов мега, гӯш кун бародарта. Чам ба ҷои занам записать надорам, не. Оё ту қабул дорӣ ки шахсеро ки ҳамчун бародар қабул мекунӣ, чунин гап бига? Чам ба ҷои занам записать надорам, не. Давомаш. Як фарзанди шумо. Модар бошӣ ё ин ки падар бошӣ, ҳамчун як фарзанд қабул дорӣ ҳамира? Агар ки ҷавобут ҳов боша, пас гӯш кун. Чам ба ҷои занам записать надорам, не. Ҳамин ҳолатда чӣ сухан гуфтании ту нисбати чунин фарзанд? Чам ба ҷои занам записать надорам, не. Давомаш. Як акаи шумо. Ту ҳамчун ака ҳамира қабул дорӣ? Агар ки ҳов боша, пас гӯш кун. Чам ба ҷои занам записать надорам, не. Чунин аката чӣ гуфтанӣ ба ин суханош? Як додари шумо. Чунин додар қабул дорӣ ҳамира? Пас гӯш кун, агар қабул дошта бошӣ. Чам ба ҷои занам записать надорам, не. Чӣ гуфтанӣ нисбати чунин додарат? Чам ба ҷои занам записать надорам, не. Ту мара ба ҳеҷ чизо шикаста наметонем. Тура Аллоҳ шикастагиай. Дӯсто, фикр ақидаи худтонро дар комментария бинависен. Гапи зиёд дигар ман фикр мекунам ки дар кор нест. Чӣ гунае ки Лангулӣ мега, як нуқта гӯям, як нуқта гӯям, не, тоба, як нуқта бас аст, агарчи шуур аст, варна чӯ чароғ назди кур аст. Шуурдор мардумда ҳамин суханҳои ма басандае, ба ҳамин дараҷаеро басандае, ки ҳатто одами нимшуурдордам мераса. Лекин агар одаме ки тамоман нафаҳма, ӯ инсон нест. Фикри ақидаи худтонро дар комментария бинависен. Дар рӯи экрани шумо видеоҳо, ссылкаи вип канал. Вип канал барои одамое ҳастанд, ки мехоҳанд мағзи худшонро тамрин битиҳанд, барои одамое ки ина ин гуна одам воринӣ, барои одамое ки бинандаҳои мавориянд. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.